هست. салому алейкум бинандагони азиз. овоз ҳаст? интернет шумоста? овоз бошад. хоб мо айни ҳол дар масҷиди ҷама масҷид қарор дорем. хоб масҷиде ки аст ҷониби шоҳҷаҳон. овоз аст? овоз аст? загрузка рафтест? ранги ранги интернетои хурмусса чӣ? комментария да бинависен кани як ози тамошобинои мо ховану зибади вай овоз аст? бе микрофон мешава боша гап задан? микрофон мешава гап задан? бе микрофон? бе микрофон намешава? микрофон кати? бе микрофон мешава гап задан? хоб боз як сайр мекунем, барои шумо нишон медиҳем. хоб ҷума масҷидро нишон медиҳем. хоб ин фақат инҷа шаҳри деҳлӣ аст. деҳлии қадим, шаҳри деҳлии қадим ки аз ҷониби шоҳҷаҳон ҳамин масҷид сохта шудааги ин меҳробаш. хоб ин қандилаш, ин гумбад. инҷа вай рафта истодааст. айни ҳол конструксия, яъне сохтмон аз гашт таъмир карда истодам. хоб инҷа деҳлии ҳиндустон аст. деҳлии кӯҳан қадим. мо аз деҳлии нав ба ин ҷо омадем. намози ҷумъаро ҳам ҳаминҷо хондем. хоб аз манор ҳам дидан кардем. айни ҳол ҳаво 35 дараҷа гарм аст берун ва ин дохил салқин. ба ҳамин хотир дар ҳаминҷо истироҳат карда истодем. пӯй бараҳна. овоз ҳаст нест? хоб ҷа мардуми зиёдам инҷа ҳузур дорам. хоб сохтмон рафта истодааст. хоб ин дар замони шоҳҷаҳон сохта шудагӣ аст. хидматаш 300-400 сол таърих дорад. хоб дар ин маврид маълумоти муфассалро мо бега нашр мекунем барои шумо ва хоб
خب بلیت در اینجا تیکت بلیت اولا بلیت میخرید بلیت برای خود هندو مردم هندوستان از همون تاور تیکت است اگر نمازون باشد این تاور تیکت شما بلیت میخرید از 50 روپی برای مردم خود هندوستان و برای خارجیان 300 روپی باید قید کرد که 100 روپی هندوستان معادل با 100 با 13 سومونی برابر است. این مناره است از بالا. خب خلاصه اون دروازه 3 دروازه دارد. باز است نیست. خیلی туристор ҳам мебиёянд, бисёрш турист аст, бисёрш барои тамошо мебиёянд. мо хай ҳамин маноре ки шумо мебинед, ҳамин манор баромадем. барои ҳамин баромадани дидани ҳамин манор боло 300 рупия пардохт кардем барои диданаш. ва 3 дарвоза дорад. ин як дарвоза ва як дарвозаи дигар дар он тараф. бо як дарвоза дигар аз тарафи дигар. ҷама пой бараҳна рости фарш сангин аст ва бисёр тафсон ки пой одам месӯзад. хоб хулоса бештар ба хотири аз гармо омадан дар ин ҷо истироҳат кардан ҳастам. айни ҳол хориҷиёнро аз испания низ як гурӯҳ омадан гузаштанд ва хак мо хориҷие мухӣ барои хориҷиҳо қиматтар аст. дар тамоми давлатҳо барои худи сокинони худашон шаҳрвандои худашон имтиёзот доранд. дар худи мо ҳам дар дигар давлатҳо ҳам ҳамчунин аст. хоб дар бораи худи ҷума масҷид мебарояд ва дигар маълумоторам дар бораи дигар ҷӯҳуш насиб бошад нашр хоҳем кард. خب تو روزا شدن چند تمام؟ 3.5 ساعت دیگر تو روزا است. ما قبل از روزا میبرویم اگر اونجا نصیب باشد افطار میکنیم و اگر شب وقت باشد زمان باشد دوره امروز گرفتای خود رو منظور شما میگردونیم. از این طرف رفتن اگر فراموش نکردیم از تورخونه این مسجد هم دیدن میتونیم. فقط روزای جمعه آدم بسیار بوده است. روزای جمعه فعالیت میکرده است و دیگر روزا همچون یادگاری تاریخی فعالیت میکنند. اطراف حوض هنگامی وقت طهارت کردن وقت نماز باشد اگر طهارت هم میکنند.
аз Тоҷикистон ҳудудан $400 билету деҳлӣ аст. Дар як ҳафта як рейс, як парвоз дорад рӯзи душанбе. Хуб. аз худи душанбе мепаред аз фурудгоҳ ва дар фурудгоҳи деҳлӣ шумо мефароед. боқи дигар боз бастагӣ дорад ки шумо дар куҷо меседу, дар кадом меҳмонхонаву дар куҷо ва чӣ қадар маблағ масраф мекунед. خب در اینجا تفتیش راستی یگان خیلی تفتیش از ما جدی وای نشد. فقط همین تنها ایمیگراسیونی карта будааст, таморо пур мекунед бо забони англисӣ ки шумо дар куҷо меистед ва суроғай ҳамҷои меистодаатон рафтори диёна дорад, чӣ дин дорад, чӣ мазҳаб дорад, касе касе чизе намепурсад. хулоса таоми ҳалол ёфтан беҳад мушкил аст. фақат дар ҳамон касе ки агар талабгори таоми ҳалол бошад, фақат аз маҳаллаҳои мусулмонишин метавонад пайдо кунад. خب خلاصه من اولی پرا در این باره بگو نشر می شود در باره خیلی تاریخ مسجد و رحمت تماشا کردید یا هر سوزه تماشا کردید باشه. خب این اولین ترانسلیاسیای ما است. با استیلوی علیکم السلام. بیننده عزیز، خب ما امروزی افطار رو نگاه داریم. اینجا برادرها کار کرده ایستادن، برای مسجد تعمیر کرده ایستادن. افطار رو نگاه داریم که افطار کی می شود. دم رویم راستی 3 هفته زیاد می شود که تمامی گوشتی نخوردیم. اگه گوشتی منظور من است که صبح معمولا گوشتی گاو، گوسفند، فقط گوشتی ماهی یا مرغ با برنج در اینجا تناول میکنیم. خب خلاصه بیرون گرم است و اگر وقت شود خاص از اینجا رفتن پیاموی ترانسلیاسیا بازار رو نوار میگیرم رفتن رو. حواس هست یا نیست؟ خب خلاصه پنوی همگی با خدا ما رویم کمی استراحت کنیم و باز بگو
ягон ҷо ваъда аст ки ҷа оши ба истлоҳ тоҷикӣ мепухтаанд, омода мекарданд. Дар ин ҷо шумо мебинед хориҷиҳо ҳастанд, либосҳои барои сатри аврат ва атрофашон то пӯшондан атрофашонро аз гап заданашон аз Испания ҳастанд ва онро розе нишон дода истоданд ки ҳамин ҷумо масҷидам. мо дар нашра дорем ки боз ба дигар ҷоам равем, чунки як ҳафта бештар вақт дорем ва баъзе ҷоҳои дигарам дидан кунем ва баъзе китобҳои форсӣ ҷустуҷӯ мекунем аз китобфурӯшон. мо дуконҳои китобфурӯшиам дар ин ҷо дидем. агар хай пайдо кардем тариқи навор ба шумо нишон медиҳем ки аз Амир Хусрави Деҳлавӣ, аз Медил ва аз Ҳасану Зебинусо дигар ҳаст. дар ин ҷо китобҳо имкон аст пайдо кардан ё на, ва агар бошад нархаш чанд аст ва бо кадом забон аст ва бо кадом хат аст. хулоса догу бошед дар ҳаққи мо. гапам бисёри баъд гап задем 13-14 дақиқа. хуб як чиз дигарро қайд кардани ҳастам ки хуб мо баъзе мисол ҳудудан як моҳ мешавад ки дар анҷо ҳастем, баъзе чизҳоро сарфи назар мекунем, аз онҳо нишон доданашон нишон наметиҳем. масалан мо чӣ хел таом мехӯрем, мо чӣ хел хуб мева мехӯрем, фалон бисмадон. аз ин корҳо худдорӣ кардем ва аз баъзе ҷойҳое ки мо мегардем бо баъзе корҳо ё ки бо баъзе сайргаштҳои худамон онҳоро наворма мекунем, намегузорем. фақат ҳадафи мо барои нишон додани ҳамин фарҳангу тамаддуне ки аз Осиёи Миёна ба Ҳиндустон пӯшбаста аст. боқӣ ҳадафи мо нест ки аз ҳар чиз ба рӯи шумо навор карда бошем. паноҳтон ба худо. худо нигаҳбон. خب پانو تو با خودت